21 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти кангурти ноҳияи темурмалик корхонаи истеҳсоли мебелро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот ҷиҳати амалӣ намудани ҳадафи чороми стратегияи мамлакат, саноатикунонӣ бо суръати кишвар, таъмин намудани устувории иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва баланд бардоштани иқтидори содиротии мамлакат бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ Фаридун Мухаков сохта шудааст. масоати умумии иншооти навбунёд 6000 метри мураббаъро ташкил намуда, бинои асосӣ дар масоати 1000 метри мураббаъ бунёд гардидааст. иншооти мазкур бо дар назардошти талаботи муосир ва санъати баланди меъморӣ сохта шуда, бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири истеҳсоли Олмон ва Туркия муҷаҳҳаз мебошад. маҳсулоти истеҳсол намудаи корхона дорои сифати баланд буда, дар бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ талабот ба он зиёд аст. самти асосии фаъолияти коргоҳи навро истеҳсоли мизу курсӣ барои муассисаҳои томактабӣ, таълимӣ, ошхона, меҳмонхона ва дигар корхонаҳо ташкил медиҳад. коргоҳи истеҳсоли мебел аз толори истеҳсолот, ҳуҷраҳои корӣ, ошхона, маркази хизматрасонӣ, нуқтаи фурӯши мебел, ашёи рӯзгор, мағозаи хӯрокворӣ ва дорухона иборат мебошад. аснои шиносои ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки бо мақсади татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти бо шуғли доимӣ таъмин намудани сокинони маҳаллӣ пас аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхонаи истеҳсоли мебел 30 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. соҳибкори маҳаллӣ тасмим гирифтааст ки дар оянда бо таъмин намудани бозорҳои дохилӣ маҳсулоти истеҳсол намудаи корхонаро ҳамчунин ба хориҷи кишвар низ содирот намояд. табиист ки сохта ба истифода додани чунин корхонаҳои истеҳсолӣ ивазкунандаи воридот дар роҳи расидан ба ҳадафи чороми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат қадами муҳим ба шумор меравад. бо дар назардошти аҳамияти бузурги ҳадафи мазкур, имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат, хусусан дар деҳоти ҷумҳурӣ, аз ҷониби соҳибкорони ватандӯз коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд карда мешаванд. мавриди зикр аст ки дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи темурмалик сохтмон ва навсозии 336 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ки аз ин беш аз 10 тоашро иншооти соҳаи саноат ташкил медиҳад. бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор додани коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ дар баробари рушд бахшидани иқтисодиёт ҳамзамон тавассути таъмини сокинон бо ҷои кор сатҳи некуаҳволии бошандагони деҳаҳои дурдасти мамлакат баланд бардошта мешавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқдоми соҳибкори маҳаллиро шоистаи таҳсин хонда, ба онҳо ҷиҳати рушд бахшидани соҳа ва зиёд намудани шумораи ҷойҳои нави корӣ дастуру ҳидоятҳои муфид доданд.